Ассалому алейкум раҳматуллоҳи ва баракат. Ҳам видеообращение ма барои акаи бобоҷон. Ма ҷамоати Султонобод Абдурасулум додари ма гум шидагай 12 рӯз шид дар ҳамин Догистонда ёфтан қин шидагай. Заволени адел да нависагем мебара хама маҳкам мекунад пурсипӯй 5 рӯз шуд хама маҳкам кард. ҳама хел аъзовай касе дидагӣ боша, касе ки ҷудо кардагӣ боша хеле хуб мешид. ҳамин падар модар да ёриш кунем хеле хуб мешид. ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар якатми шумо боша. аввалу охираш аллоҳ ба шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, дӯстон сабаб мешавед. парвардигори меҳрубон аз ҳаматон розӣ боша. бародарони азиз, алҳамдулиллоҳ хоҳаре ё ки арӯсе мегуфтем ду-се видеош карда будем гум шудагия пайдо шуд. ҳозир хай баътара гап мезанем. ана ин додараки мо дар шаҳри чӣ меган Догистон гум шудагия ки диде ки акаш гав зад, суратош ина мондагиам Абдуҷалилович ҳам хеле фамилияш 15 рӯз шид. дар ҳолате ки акаш мерава мега ки додари мо гум шудагия мақсад хай Догистон қонунуш бо дигара нисбати Москва. Я мебарам бо маҳкам мекунам, пурспорс мекунан. хоҳиш мекунам ҳам додара дар ҷое дида ягон сезоай, зиндонай, да ягон чиқрияй, да ягон ғорай, илтимос ба ҳамин рақамҳои акаш занг бизане, интизорай. Худованд имсон кунад раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. чӣ гуфтанем нисбати хоҳарову бародаро. нигоҳ кунед дӯстони азиз, ман гуфт миллион бор мегӯм, ман миллион нестам, ман ягон қори нестам, ягон маълим нестам, ягон насиҳатгар нестам, аммо як аудитория кӯчаке дорам ки алҳамдулилла дар ҷа падарону модарон, хоҳарону бародарон моро гӯш мекунанд. ба ҳаррои ҳамён ман гуфтанем ки дӯстони меҳрубон, бародарони азиз, ҳар як кадим мо хоҳар апа ва акав додар дорем, зиндагии мусалмонӣ ва тоҷикӣ дорем. не дар шаҳрҳои ғарибӣ ҳар як кадими шумо хурдау гашта истодаи шароитакотон хуб алҳамдулиллоҳ ку, аммо дар ватан баъзе шароитое ки дар инҷа нисбати хурдан gaштан озодӣ доред, дар уҷа қадар намеёем. мисол мегем ман хадам як қишлоқам, агар дар уҷа мисоли гап дар як ҳафта гӯшта 1 кило биём бихӯрам, дар инҷа 3-4 кило, боре ки возможности кор зиёдтара, зарплата бландтара нисбати ҳамон ҷои хидмат. хуб баъде меоем дар инҷа 3-4 сума меоем, ё ки 100-200 ҳазор дар киса меғалта. бачаҳои ёш баъд дига музикаҳо баланд, баъд духтарако бо прическаҳои хелан прическа клутук мегана, клутукако бод иҷа меёям. мақсад баъд гап хабарту дига мешавад. ман як гап мегӯм дӯстон, ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳар як кадам падару модар, акаву додар хоҳиш мекунам ки як чиза бифаҳме. агар мо 5-10 сол дига агар дар Москва ҳамин хел тоқат кунем, оромона сарму хам кор кунем, шумо бифаҳме ки мо соҳиби чӣ мешавем. алҳамдулиллоҳ ҳозир ресторано, кафеҳо, парикмахел, шиномонтажу инаи автосервиса, автомойкиҳо ҳамаси ай тоҷик шуда истодиянд. агар камтарига агар ҳамин ба гап кӯчагӣ мешавам, хулиганӣ накунем, дар тои домо шаво семишкахарӣ ҷамъ нашем, дар площадкаи урусо ҷамъ нашем. итак ҳозир ҳамин чашмошо ало кардиян ҳамин сарзардо урусо ва сари тоҷикора, ба хотире ки мебахше перебарши диват кардем, гузарондагим бисёр мо ҳастанд. алҳамдулиллоҳ бародарое ки кор мераванд, авҷа саршухан меоянд, ё апаву хоҳарое ки саршухан мераванд кор меоянд. аммо баъзе бачаҳое ки аз кор буромадагиянд, ба лавзи кӯчагӣ худмо ҷумбурмада шидагиянд, мирда шидагиянд, уҷа аз худо бехабар шидиянд. музикои як мошина харда 500-600 ҳазор, ё ки каршерингоро мегиранд, амраи шарики мо бар ин мекуванаш, баъд исус мастӣ мекунанд. яъне бидуне ки ё бало ба сари шахсои правилну, шахсои худотарс мо меёрем ки аз худо бехабарем. баъд ина мегирем и бародари правилна ҷазирабод мекунем, аз рӯи вай депортатсияу видварини гап хабар мешавад. бародари азиз, мешавад ҳамин камтар дига ором зиндагӣ кунем. 5-10 сол дига иншоаллоҳ ҳамин Москва ай хидм мешавад. мо ба ҷанг намегирем шу, яъне ки пеш озорбойҷоно армияно дар баъзе корҳои тозаву озода буданд. бибине ки алҳамдулиллаҳ имрӯз чӣ қадар алҳамдулиллоҳ бародарони меҳрубони мо ҳама ҷора гирифта истодиянд. ба ҳамон хотир хоҳиш мекунам оромона зиндагӣ кунем. хоҳиш мекунам фикри падару модар ватани азиза кунем. хоҳиш мекунам, илтимос мекунам хоҳарои меҳрубон, хоҳарои азизе ки мебахшед баъзе мо ай шавҳаро бурмадагием, ё ки дар давраи мактабӣ ягон
мақсад гизалагӣ кардагӣ бероҳагӣ кардагем ки нодухтар шидагем аммо бародарои алҳамдулиллоҳ мусалмоне ҳаст ки ба хотири Аллоҳ фақат ба хотири тоҷик буданаш мега гуноҳша ман чикор кунам трезати планта кака чунки овоз ҷазир мега ба хотири мусалмон будан гуноҳта чашм мепӯшам тира мегирам меоям Москва мега ки ман занӣ мекунам ба хотире ки кучагардиву мебахши ҷалабиву қанчиқӣ накунӣ мутаассифона меои маст мешавӣ баъд фанду фуреби бо дигар бародарое ки ба ном бародари мусалмон мегиранд истифода мебаранд занои дигаре ман бедалел сухан намекунам дӯстони меҳрубон ман ҳавои гап намеш шарт нест ки ман суратҳои ҳам хоҳаро бародара бурорам бимонам барое ки яъне ки туф менем болои дар рӯи худум мезанад не яъне ки ман ҳама хоҳари мусалмон бародари мусалмона бимонам як афғон ёки эрон ёки дигар миллати узбек озарбойҷон мегаи тоҷикора бин ҳамаш ҳама хел машине ки шармандаанд ба он хотир ман намемонам аммо накуне ҳамин корро ёки бародаре ки занои мардума ба телефон шиносоӣ мекунӣ фанду фуреб мекунӣ хусусан бисёр занакои дим яъне занои дим мегирем на ҳамаро дар назар надорам занакое ки мутаассифона таҳи дилшу ҷазира меоянд бародаро истифода менанд сум шӯроӣ мекунанд ай тоҷикистон ҳамаи расходошо метен меоянд баъд иҷа бачаҳоро кидат мекунанд мутаассифона аммо баъзе бачаҳое ҳам ҳастанд ки меоранд баъд мегӯяд иҷо пеши ёбурш рафтай иҷо фалон шаҳр нижни новигороду қавр бало иҷо рафтаи бача пайродичка грех рафт ё ки бача маъқулаш нашид мебини партов рафт бе никоҳу ба никоҳ аз худо битарсе аллоҳ шоҳид ки маҷбурам накунӣ суратҳото бурорам ё ки манам набурорам дигар бародарое ҳастанд ки мепартоншу мебуроранд баъд нохуб мешава ҳаётат мешкана ҳаётат ҷазир мешава аз худо битарсе сумои мардума бар бигардоне ба ҳаёти мардум бечорае ки 300,000 расход кардай туй кардай омадай қати модарат меой бадбахти астағфируллоҳ як гап сахт бигӯям духтара мегирӣ меои ҳаёти бачара месӯзунӣ 300,000 расход рафт дара бача гиҷорша биқапа гиҷо бигира мегирӣ ҳаёти бача ҷазир мени қати ҳамун кампири модарат баъд акай бобоҷон ана иташид фалони бобои лангари ихел шид аз худо битарсе маҳқулум нашид қаврум шид балом шид баъд ёбури хидма мегирифтам маҷбурӣ доданам модарои меҳрубон вақте бачаҳотон назар метие илтимос нишон бите шаҳр аруса аввал пеша ки модарое ки духтарота шавҳар метие шаҳр аруса нишон бите баъд бигире ҳаёти на духтара бисӯзе на бачара худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунаву раҳмат барои ҳамаи дастгирӣ хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед то ҳамин бародарак ёб шава. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бахшиш ки видео дуруста шид. худо нигаҳдор. ҳар чи аст ба хотири худо мекунам, ба хотири миллати азиз мекунам. қаври мурда касе мега хетеро гуфтам гиред сабак алайт каравайни диё